Assalomu alaykum. Aka Iskandar, shuma gufta buding ki ba'd moҳои майда, охирои апрелда моҳои майда ма дар занг бизанед. Хай имрӯз инам 4 мавзӯъ бар кардам, навда кардам. Бахшидеса якташ хайрузгариш қада дутариш наиш барка як 3 навда 4 навда ай уж то 3 навда буд. Хай ҳар кадомаш ҳар хел як навда 2 навда карданам. Нехели наиш камтар кажара буд, мо барои рай чӯш задаем. Хай бо тавсияи шуморо Искандар табдим шумо чӣ мегӯед? Наи дигариш хай 2 навда карда ягон чи хай қоғнашна ҳар кадомаш дорам. ина дароҷа нехел дорам. Маслиҳати шумо дада кӯред.